Дӯстони азиз, ина саволе, ки бар мо омада буд, иншоалло, навор када роӣ мекунем. Ине бочкода ҳамиёда оби замзамай. Чӣ хеле мо гуфта будем, инамиё ҳамаш хунукай. Инамие, ки Not Gold гуфтаге, камтар гармтарай. Мисол, хубе, ки ай ҳамин бихӯрем, ки касал нашем. Болои ҳамиро қитами оҳан маҳкам мекунанд. Ин оҳан маҳкаме, ки гӯй накунам, ягон чиз напартоям кунада. Ҳар як таи ҳамин 40 литр об мебарад. Инами соқҳое ҳастанд, ки инамиён наванд, инамиён наванд, баъди хӯрдан, баъди нӯшидан инамиҷо мепартоянд. Партофта ҳамин ҳами чанд ҷамъ мешид, истеъмол кардагиро мусор мепартоянд. Марҳама, гирди ҳами масҷид ҳама ҷошда ҳамин об ҳаст, алиш мекунанд, нигоҳ мекунанд тозагии ҳамира, ки ягон чи бо дуруи ҳамин напартоям.